орзу Исоев: ба хотири Аллоҳ насиҳатамро бипазир. синну солат ба ҷое расидааст ки бояд дар фикри охиратат бошӣ, вале мебинем ки то раст гуноҳони бузургеро анҷом медиҳӣ ва ба намоиш мегузорӣ. оё бароят замони тавба фаро нарасидааст? мабодо марг ба суроғат биёяд, дар ҳоле ки аз ин ҳама гуноҳоне ки дар публика анҷом медиҳӣ тавба накарда бошӣ. дар байни мардум бо як зани бегонаи бусобусӣ мекунӣ ва парвое надорӣ. дар маҳфилҳои рақсу шароб барандагӣ мекунӣ ва дар кори гуноҳ ёрӣ медиҳӣ, ҳолон ки худованд дар ояи дуввуми сураи Моида мусулмононро аз ёрӣ додан ба кори гуноҳ манъ мекунад. ҳатто кори гуноҳро чунон таъриф мекунӣ ки дар имонат хатар воқеъ мешавад. бо меҳринигори Рустам ки рақсҳои шаҳватангез мекунад, наздик шуда рақс мекунӣ. магар ин кори ту дар шаъни як марди мусалмон мезебад? қасам ба Аллоҳ ки агар ин ҳама корҳои ҳаромро дар ҳарими хусусият анҷом медодӣ, ба ту коре надоштам. вале вақте ошкоро ки анҷом медиҳӣ, аз ҷониби худованд маъмурам ки ба унвони насиҳат ва наҳӣ аз мункар ба ту хитоб кунам. зеро тибқи ривоёти ҳадис, вақте гуноҳон ошкоро анҷом шаванд ва касе онро манъ накунад, азоби худованд ки омад ҳамаро фаро мегирад. аз ин ҳама корҳои ҳаром даст бардор ва ба сӯи Аллоҳ бозгард. агар накардӣ, лоақал ба касе васият карда бигӯ: мабодо агар мурдам, ин ҳама наворҳои ҳароми маро аз шабакаҳо пок кунед, то баъд аз марг ҳам дар номаи аъмолат гуноҳ сабт нашавад. зеро осори ин ҳама наворҳои ҳаром баъд аз марг ҳам боқӣ мемонад ва дар номаи аъмолат гуноҳ навишта мешавад. ин ваъдаи худованд аст ки дар ояи 12 сураи Ёсин хабар медиҳад. хуб андеша кун.